бисёри мардум дар зиндагӣ ба худ телефонҳои дастии хело қиматро ба мисли iPhone ва дигар намуди смартфонҳоро мехаранд, ки ин намуди телефонҳо барои онҳо як чизи хело наздик мешавад ва ҳеҷ кас намехоҳад ки телефони дӯстдоштааш бишканад ё ин ки сифати худро гум кунад. зиқ нашавед, маҳз барои шумо таҳиягарон сабаби чунин ҳолатҳоро дида баромадаанд. мехоҳед бифаҳмед ки чӣ тавр? Пас рафтем. баки 360 градус. чхоле ки шумо дар экранҳоятон мебинед хусусияти хело гуногун дорад, ки телефони шуморо аз ҳар гуна ҳолатҳои хатарнок муҳофизат мекунад. яке аз хусусиятҳои асосии ин чхол дар он аст, ки он бо конструксияи магнитии махсус сохта шуда, бо ташаббузи он чхол озод ва ба осонӣ ба телефони шумо гузошта мешавад ва ҳангоми афтидани телефон аз даст, аз мустаҳкам будани магнит телефони дастӣ аз чхол берун намешавад. баки 360 градус чунин мустаҳкам аст, ки шумо метавонед дар ҳамаи ҳолатҳо бепарво бошед. аз таршавии телефон, шикастани экран ин чхолро ҳатто дрел сурох карда наметавонад. нархи чунин чхол $25 амрикоӣ мебошад. Crystallusion мо одат кардаем, ки барои ҳолатҳои ногаҳонӣ ва бехатар гардонидани смартфонҳои худ чхол беҳтарин чиз мебошад, ё ин ки шишаи муҳофизатӣ. лекин ҳозир дар дасти шумо бо нархи $16 амрикоӣ маҳсулоти инноватсионии ширкати Crystallusion мебошад, ки онҳо ба муштариён салфеткаи махсусро пешниҳод мекунанд, ки ҳангоми тоза кардани рӯи экран телефонҳои шумо бехатар мегарданд аз афтидан. мехоҳед бифаҳмед ки сирри асосии ин салфетка дар чи аст? мефаҳмонам. оби дар даруни салфетка ҷо карда шуда оби шишагини химиявӣ мебошад. аҷоиб, бисёриҳо ба фикрам ақлшон ба ин намераса. хай бало ба пасаш. боз як махсусияти асосии Crystallusion дар он аст, ки онро бо як харидан метавонед ҳам экрани телефон, ҳам ноутбук, планшет, ҳатто айнакҳои худро аз чангу ғубор тоза карда илова муҳофизат кунед. нархи Crystallusion вобастагӣ мекунад аз ҳаҷми экрани телефонҳои шумо. нархи асосии он муайян нест. Mouse Case. ташкилкунандагони чунин чхол боз пештар ҳаракат кардаанд ва барои смартфонҳо чунин маҳсулоти худро пешниҳод намуданд. дар ҳақиқат бо Mouse Case телефони шумо ҳеҷ вақт намешиканад ва аз доштани чунин чхол шумо фикри шикастани онро ҳам намекунед. ин намуди чхол аз материали баландсифати Aeroshock. ин намуди материал дар ҳавопаймонҳо бисёртар истифода бурда мешавад, истеҳсол карда шудааст. ин намуди чхол фақат бо дархости шумо истеҳсол карда мешавад. ранг, ҳаҷм ва шакли онро худатон интихоб мекунед. нархи чунин чхол $50 амрикоиро дар бар мегирад. фози Apollo. аз назари аввал ин намуди чхол хело на он қадар зебо ва талабкунанда мебошад, аммо вақте ки мефаҳмед он барои чӣ дар кор аст, бисёр фикри харидани онро мекунед. ман мефаҳмонам. хусусияти чхол дар он аст, ки аз истифодабарии он смартфон ё ин ки айфони шумо ки бо нархи гарон онро харидаед, дар дараҷаи баланди гармӣ ва дараҷаи пастии сардӣ як намуд кору фаъолияти худро нигоҳ медорад. ин чхол дар худ смартфонро бо ҳаракати муайяни стандарти 20-25 градус нигоҳ медорад. фарқ нест шумо дар кайҳон ҳастед ё ин ки дар гармии
бетоқатӣ. Сабаби ҳамаи ин дар он аст ки ин чухолро аз материали махсусе ки барои кайҳонавардон костюм мебофанд тайёр карда мешавад. Бинобар ин нархи чунин чухол $60 амрикоиро дар бар мегирад. Protection Pro. шумо ягон маротиба ба худ савол гузоштед ки барои чӣ шишаи ҳавопаймо ҳангоми парвоз намешканад. Мешавад ҳолатҳое ки ба шишаи вертолёт ё ин ки ҳавопаймо сангҳои на он қадар калон мерасанд, лекин шишаи онҳо намешканад. Асоси ҳамаи ин плёнкаи баландсифати Protection Pro мебошад. Ин намуди плёнкаро акнун дар телефонҳои дастӣ барои истифода гузоштанд ки паҳмияш ҳамагӣ 2 мм-ро ташкил медиҳад. Олиҷаноб, не дӯстон? инҳо буданд якчанд намуди технологияе ки барои бехатарии смартфонҳову айфонҳои шумо лозим мешаванд. Бо ин намуди технология телефонҳои дастии шумо хело дароз ба шумо хизмат мекунанд, махсусан агар касе ба шумо телефони дастӣ тӯҳфа карда бошад. Тӯҳфаро бояд як умр нигоҳ дошт. Ман боша дар ин ҷо бо шумо хайру хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор интизор шавед қисми сеюми сафари муҳоҷиратӣ ба Русияро. Хайр то барномаҳои оянда.